салом дӯстон, шаби гузашта дар доираи даври навбатии топ 5 мусобиқаи футболи аврупоӣ рақобатҳои ҷолибу диданӣ баргузор гардиданд. Мо шоҳиди голҳои зиёд ва сенсатсияҳо шудем. Бозии асосии шаби гузашта ин рақобати дастаҳои Ливерпул ва Манчестер Юнайтед буд. Бозиҳои ду дастаи номдори кишвари Англия ҳамеша диданӣ сурат мегиранд. Маъз ҳамин ду тим дар сартосари олам мухлисони хеле зиёд доранд. Ҳар ду ҳам таърихи бою ғанӣ дошта ба дастовардҳои бузург расидаанд. Табиист ки бозии чунин тарафот таваҷҷӯҳи беандоза дорад, аммо таваҷҷӯҳ ва ажиотажи ин рақобат бештар пеш аз бозӣ буд. Дар ҷараёни бозӣ он камтар эҳсос шуд. Биёед аввал шумо лайки қиматбоҳои худро гузоред, баъд мо ҳамаи бозиҳои асосиро дар ин видео шарҳ медиҳем. Дӯстон, тамошои бозиҳои варзиширо ва ҳамчунин футболро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Сармураббии Манчестер Эрик Тен Хаг ба бозии бузург тавре омода шуд ки гӯё Сулшер бошад. Чунин бозиҳоро дар иҷрои МЮ дар бозиҳои бузург мо дар замони Оли Гуннар Сулшер дар хотир дорем. Клуб бисёр мехост дасташ голи зудкор занад. Барои ҳамин мо дар 20 дақиқаи аввали бозӣ чунин фаъолии ливерпулиҳоро дидем. Зинда мондани МЮ пас аз қисми якум ин мӯъҷиза буд, аммо худи Ливерпул ҳам ба чунин темпи бозӣ омода набуд. аҷиб ҳамин аст ки Трент Александр-Арнолд ҳам дар хатти дифоъ ва ҳам дар ҳамла хеле хуб бозӣ кард. Ӯ 13 маротиба тӯбро ба дастаи худ баргардонд ки ин дар байни тамоми футболбозони дар майдон буда беҳтар буд. Аз ҳамин новобаста ба корти сурх Далот яке аз бозиҳои беҳтарини худро дар сафи манкуниянҳо гузаронд. Бозӣ бе гол анҷом ёфт ва ин натиҷаро метавон ба нафи МЮ гуфт. Бори охир дар Энфилд дастаи Челси дар мавсими гузашта гол сар надода буд. Манчестер Юнайтед тавонист дарвозаи худро дар қулфҳо нигоҳ дорад. Барои Манчестери кунунӣ ин натиҷаи хуб аст. Рақобати дигари марказӣ дар футболи Аврупо дар Бундеслига буд. Бавария дастаи дуввуми чемпионат бар зидди Штутгарт намояндаи дигари топ 4 бозӣ дошт. Мюнхениҳо пас аз шикасти бузург дар даври гузашта ҳақ надоштанд ки ноком шаванд. Кейн аз аввали рақобат корро оғоз карда аллакай дар дақиқаи ҳисобро кушод. Дубли ӯ пирӯзии Баварияро наздиктар намуд. Голи Ким Минҷе бошад ба ғалабаи мюнхениҳо нуқта монд. Штутгарт имтиҳони Баварияро гузашта натавонист. Дар Италия бозии марказӣ рақобати Латсио ва Интер буд. Инзаги бар муқобили собиқ дастаи худ ба майдон омад. Шогирдони ӯ дар ин рақобат оромона ва ҳамчун дастаи фаворит бозиро пеш бурда бо ҳисоби 2-0 пирӯз шуданд. Бо назардошти фиаскои Юве дар бозӣ бо Ҷенуа, Интер мавқеи худро дар садри ҷадвал яд. Бозии муҳим дар Испания рақобати Реал Мадрид ва Вильяреал буд. Аз ин бозӣ ҳама серголиро интизор буданд ва ин беҳуда набуд. Аввалтар аз ҳама Ҷуд Беллингем ду ҷамъи дуро ҳал кард. Барои ӯ гол задан мисли ду каратду шудааст. Мадридиҳо бозии замони беҳтарини худро нишон дода бо кӯшиши Родриго, Брахим Диас ва Модрич бо ҳисоби 4-1 дастболо шуданд. Аммо барои Мадрид ин бозӣ бемушкилӣ нагузашт. Давид Алаба салибҳои зонуяш канданд. Акнун як сол ӯ берун аз футбол мешавад. Куртуа, Милитао ва акнун Алаба чунин осеби ҷиддӣ бардоштаанд. Пешсафи Бундеслигаи Олмон дастаи Байер бо Айнтрахт бозӣ дошт. Шогирдони Алонсо ба рақибони худ ягон имконияти ҷунбидан надоданд ва бо ҳисоби 3-0 пирӯз гаштанд. Байер қаҳрамони зимистонаи Бундеслига шуд. Дастаи Хаби Алонсо ягона даста дар топ 5 чемпионати Аврупо аст ки то ҳол дар ягон бозӣ мағлуб нашудааст. Акнун ба бозиҳои дигар мегузарем. Рақобати муҳим дар Англия бо иштироки Арсенал ва Брайтон сурат гирифт. Шояд бисёриҳо ба суоле дода шаванд ки бо ин Брайтон чӣ шудааст ки дар рақобат бо Арсенал чунон заиф буд. Аммо суоли дуруст дигар аст. Брайтон чӣ гуна тавонист тоқат карда дер гол сар диҳад? Гап сари он меравад ки айни замон қисми бештари бозингарони асосии Брайтон бо сабҳои гуногун ба даста кӯмак карда наметавонанд ва ин дар бозӣ бо Арсенал маълум буд. Шогирдони Артета дар нимаи дуввум масъалаи пирӯзиро ҳал карданд. марказӣ ба камбеки Астон Вилла овард. Шогирдони Уна Эмери пирӯзии навбатиро ба даст оварда дар топ 4 мавқеашонро боз қавитар карданд. Вест Хэм дар ин давр дар майдони худ бар Вулс бо ҳисоби 3-0 пирӯз омад. Лукас Пакета аз асистҳо хетрик кард. Дар Италия дастаи Милан дар майдони худ бар Монца раҳм накард. Расонириҳо бо ҳисоби 3-0 дастболо шуданд. Пас аз чанд бозии на он қадар дурахшон шогирдони Стефано Пиоли бозии хуб нишон доданд. Рейндерс, Шамич ва Окафор имкониятҳои доштаи худро
дуруст истифода карданд. Рома Жозе Маурино дар ин давр ноком шуд. Дастаи Болония дар майдони худ ҳамеша номдорҳоро дарси адаб медиҳад. Оморҳо ҳама ба нафи Болония ҳастанд. Аз ҷумла омори асосӣ ҳисоби бозӣ ки 2-0 ба нафи Болония анҷом ёфт. Дар Фаронса дастаи Лил дар майдони худ бар муқобили ПСЖ бозӣ кард. Голи задаи Мбаппе метавонист пирӯзии парижиёро таъмин намояд, вале дар нафасҳои охири бозӣ Дэвид аз Лил ҳисобро баробар кард. Бозӣ бо ҳисоби 1-1 ба анҷом расид. ба ҳамин тамом боридарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бордарон дар паноҳи Аллоҳ.